Дуруд, бинандагони азизи телевизиони «Илм ва табиат». Нашри навбатии барномаи «Махзани хирадро» тамошо мекунед. Ин навбат мехоҳем дар мавзӯи китобҳои насли нав ва пайвандии онҳо бо технологияи иттилоотии муосир суҳбат кунем. Меҳмони барномаи мо ҳастанд директори Маркази таҳия, нашр ва муомилоти китобҳои дарсӣ, илмию методии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯзи Ҷумъамурод. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Ва воқеан чандест, ки ифодаи китобҳои насли нав дар ҷомеаи мо ба гӯш мерасанд ва мехостем, ки вобаста ба ҳамин мавзӯъ назару дидгоҳи шуморо бидонем, ки китобҳои насли нав гуфта мо чиро бояд бифаҳмем зери ин мафҳум. Ташаккур аз оне, ки шумо ба барномаи худ даъват кардаед, ва салом ба бинандаи телевизиони «Илм ва табиат». Замоне ки мо дар мавриди китобҳои насли нав суҳбат мекунем, қайд кардан ба маврид аст, ки худи истилоҳи китобҳои насли нав қаблан ҳам истифода мешуд ва қаблан китобҳое, ки аз китобҳои дар муомилот буда ё ки китобҳое, ки буданд, як қадам гӯем, ки фарқ мекарданд, онҳоро китоби насли нав мегуфтанд. Аммо имрӯз дар ҷомеаи муосир китобҳои насли нав китобҳое ҳастанд, ки аз лиҳози технология рушд карданд ва тамоми унсурҳои муосире, ки барои таҳияи китобҳои дарсӣ ҳаст, дар ин китобҳо риоя гардидааст ва фарогири мазмун ва мундариҷаи пешқадами таҳсилот ҳастанд ва робитаи ногусастанӣ бо технологияи иттилоотию коммуникатсионӣ доранд. Ба ин китобҳо мегӯянд китобҳои насли нав. Агар ки қаблан гирем, китобҳое, ки замони қабл буданд, онҳо китобҳое буданд, ки бештар донишҳои академиро медоданд. Аммо дар китобҳои насли нав донишҳои академӣ ҳамчун донишҳои базавӣ боқӣ мемонанд. Хонанда дар баробари аз худ кардани иттилоот ё ин ки як донишҳои академӣ бояд бештар маҳоратҳои истифода аз қобилиятҳои худро аз худ кунад, то ин ки тавонад мустақилона дар оянда зиндагии худро пеш барад, ба шоҳроҳи зиндагӣ ворид гардад. Ба ҳамин хотир ин китобҳо китобҳое ҳастанд, ки фарогири якчанд унсур ҳастанд: ҳам донишҳои академӣ, ҳам машқҳое, ки аз лиҳози мантиқӣ хонандаро омода мекунанд, ҳам дастуру супоришҳое, ки барои худи хонанда рушди қобилияти он истифода мешаванд, ҳам унсурҳое, ки барои ба технологияи иттилоотӣ рӯ овардани хонанда ва рушди маҳоратҳои истифода аз технологияи иттилоотию коммуникатсионӣ ба хонанда кӯмак мерасонанд. Китобҳои қаблие, ки буданд, дар он китобҳо аслан аз як китоб ҳам хонанда ва ҳам омӯзгор истифода мекарданд, яъне ки як матни академӣ оварда мешуд ё ки як матн оварда мешуд, дар он матн якчанд иттилоот ва дар охири матн суолҳое буданд, ки аз он суолҳо муаллим мепурсид ва хонанда ҷавоб медод. Дар китобҳои насли нав аслан маҷмӯъ ё ин ки комплекти маводи хониш барои хонанда ва омӯзгор пешниҳод мешавад, ки ин маводи хониш иборат аст аз худи китоби дарсӣ, аз роҳнамо барои омӯзгор, аз дафтари хонанда ва аз дафтари арзёбӣ. Дар китоби дарсие, ки дар насли нав ҳаст, дар он суолҳо аслан камтар ҳастанд, яъне ки дар он ҷо бештар матн оварда шудааст: матн, бозиҳои дидактикӣ, дигар маводҳо оварда шуданд ва аз матни китоби дарсӣ омӯзгор ба таври алоҳида ва хонанда ба таври алоҳида истифода мебарад. Яъне ки чӣ гуна қаблан як матн буд ва омӯзгор аз он ҳам истифода мебурд, хонанда ҳам аз он истифода мебурд ва роҳу усулҳои истифода аз ин матн барои омӯзгор ва хонанда мушаххас нашуда буд. Дар ин маврид матне, ки пешниҳод мешавад, дар роҳнамои омӯзгор тарзи дарс додан, тарзи ба хонанда фаҳмондани ин матн, тарзи истифода аз ин матн, тарзи дар сатҳи зарурӣ ташкил кардани дарс дар роҳнамои омӯзгор оварда шудааст. Дар дафтари хонанда бошад, супоришҳое оварда шуданд, ки барои пурра аз худ кардани ана ҳамин матне, ки дар китоби дарсӣ омадааст, барои хонанда кӯмак мерасонанд. Мо бояд фаромӯш накунем, ки ҳарчанд мо дар матн агар ки дар ҳудуди 2 саҳифа дар бораи Амур ё ин ки оҳуи бухороӣ агар матн биёрем, хонанда онда хонад, ҳарчанд суратшам бошад. Он камтар таъсиргузор аст аз як наворе, ки дар бораи ана ҳамон пахш мешавад. Дар ҳақиқат, бале. Ба ҳамин хотир дар китобҳои насли нав бартарият дода мешавад ба медиа ресурсҳое, ки ҳам иттилоотро дар худ фаро гирифтаанд, ҳам барои ба хонанда расондани он иттилоот бештар саҳмгузор ҳастанд. Чаро ино бештар саҳмгузор ҳастанд? Чунки дар раванди иҷтимоишавии шахс ҳар як ашё, чизҳое ки иштирок мекунанд, онҳо ба психология он бештар таъсир мерасонанд. Имрӯз мо хоҳем нахоҳем, дар раванди иҷтимоишавии кӯдакони мо, хонандагони мо васоити техникӣ, васоити иттилоотӣ бештар таъсир мегузоранд ва онҳо бевосита иштирок мекунанд. Бевосита компютер, телефон, дигар дигар чизҳое ҳастанд, иштирок доранд. Ва агар мо хоҳем, ки ба хонанда бештар ана ҳамин иттилоот расонем, бояд ки мо аз ана ҳаминҳо ҳамчун восита истифода барем, на ин ки канорагирӣ кунем. Ба ҳамин мақсад медиаресурсҳое ки ҳастанд, хонанда метавонад тариқи телефон ё ин ки бо ҳамроҳи падару модар тариқи компютер ба ин медиаресурсҳо дастрасӣ пайдо кунад ва ин барои тақвияти мавзӯъҳо кӯмак мерасонад. Агар мо хоҳем, ки насли мо ҳамқадами замон бошад, ҳамқадами ҷомеа бошад, тавонад, ки дар рушди ҷаҳони муосир саҳми худашро гузошта бошад, мо ҳатман бояд, ки китобҳои насли наве, ки ҳастанд, ҳама инҳоро таҳия кунем, дастраси хонандагон кунем. Ҳоло мо нав қадамҳои аввалро дар ин роҳ гузошта истодаем. Дуруст аст. Аз оне ки шумо баён кардед, воқеан анҷом додани ин ҳама корҳое, ки ҳоло шумо гуфтед, бо ин қадар нозукиҳо, бо ба назар гирифтани аудиторияву бо ба назар гирифтани сину солу ҳам омӯзгор ва ҳам хонанда, ин фикр мекунам, ки заҳмати хеле зиёд талаб мекунад, кӯшишҳои бисёр хастанопазир албатта талаб мекунад. Ва фикр мекунам, ки манбаъҳои хеле зиёдам дар зимни таҳияи ин китобҳо шояд ки истифода ҳам шуданд. Мехостам бигӯям, ки ҳоло ин китобҳои насли нав дастрасиашон чӣ гуна сурат мегирад ва ҳоло шумора ё теъдоди инҳо мушаххасан гуфта метавонед, ки чӣ қадар аст? Оё барои ҷомеаи хонандаҳои мо ё омӯзгорони мо кифоягӣ мекунад ё не? Дар Тоҷикистон механизми иҷораи китобҳои дарсӣ ба роҳ монда шудааст ва ҳар як китоб барои 3 сол ба иҷора дода мешавад. Ва барои оне ки ана ҳамин механизм ё ин ки тартиб дар муассисаҳои таълимӣ вайрон карда нашавад, мо бояд ки ҷиддӣ ба нақшагирӣ кунем ва таҳлил дошта бошем, то ин ки вақте ки китоби нав таҳия мешавад, дар асоси барномаи нав китобҳои кӯҳнаро иваз кунад. Ва ин гӯем, ки мувозинат ҳамеша бояд нигоҳ дошта шавад, то ин ки бар зарари иқтисодӣ оварда нарасонад. Дар маҷмӯъ мо дар соли 2024 18 номгӯй китоби дарсӣ ва маводи таълимии насли нав ба теъдоди умумии 1 556 000 нусха нашр кардем, ки инҳо аллакай дастраси муассисаҳои таълимӣ гардиданд ва пурра аз қисме аз муассисаҳо, гӯем, ки инҳоро дастраси хонандагон карданд. Ва пурра аз 1 сентябри соли равон дарсҳо тариқи ин китобҳо ба роҳ монда мешавад. Китобҳое, ки насли нав ҳастанд, таҳия шуданд, дастрас кардан, инҳо ҳастанд: китобҳои забони тоҷикӣ, хониши адабӣ ва математика барои хонандагони синфҳои як, забони тоҷикӣ ва математика барои хонандагони синфҳои панҷ, китобҳои забони русӣ барои синфҳои ду ва ҳамчунин китоби забони русӣ барои синфҳои се ва чор барои муассисаҳои забони таълимашон тоҷикӣ ва китобҳои забони русӣ барои муассисаҳои забони таълимашон русӣ аз синфи 1 то 11. Инҳо аллакай таъмин гарданд. Дар баробари ин 34 номгӯи китобҳои дарсии насли нав аллакай дар рафти таҳия ҳастанд. Таҳияи китобҳои дарсии насли нав ҳам дар ибтидо барои мо каме мушкилзо буд, чунки омода кардани мутахассисон, махсусан мушовирони маҳаллӣ, мушовирони байналмилалӣ, ҳамаи ин заҳмати зиёд талаб мекунад. Ба ҳамин хотир мо якчанд гурӯҳи корӣ кардем дар бо дастгирии шарикони рушд, бо дастгирии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар назди муассисаҳои тобеи вазорат якчанд гурӯҳҳои корӣ кардем. Ва дар ибтидо, соли аввале, ки мо барои таҳияи инҳо иқдом кардем, мо даъват кардем мушовирони байналмилалиро аз кишварҳои хориҷ. Ва дар баробари даъвати мушовирони байналмилалӣ, фаъолияти яксола нишон дод, ки аллакай мушовирони маҳаллиро мо аз ҳисоби худи мутахассисони худамон, аз ҳисоби мутахассисони кишвар ҷалб кардем. Ва гурӯҳҳои корӣ, яъне ки гурӯҳҳои муаллифоне, ки буданд, таҳти Роҳбариян ҳамин мушовирон фаъолият мекарданд ва фаъолияти яксолаи ана ҳамин таҳияи китобҳои дарсӣ нишон дод, ки аллакай мушовирони маҳаллии мо худашон ба сатҳи байналмилалӣ баромада истодаанд. Яъне ки дар ояндаи наздик мо метавонем, ки дигар аз мушовирони байналмилалии худамон истифода барем, ки ин дар кори таҳия ва дар кори зудтар таҳияи тамоми китобҳо аз рӯи меъёрҳои китоби дарсии насли нав ба мо бештар кӯмак мекунад. Дар ин ҷо шояд ки вақте ки ин гуна як марҳилаҳои гуногуни таҳияи китоб вақте пушти сар мешаванд, фикр мекунам, ки шояд камбудиҳо ҳам дар ин масъала камтар шавад. Бештари маврид ҳам худи омӯзгорон ва худи хонандагонам шиква мекарданд, ки дар китобҳои дарсӣ ё таълимӣ, ки имрӯз дар муассисаҳои чӣ миёна ва чӣ олӣ пешниҳод мешаванд, аслан хараҷу мараҷ аслан дида мешуд. Дар баъзе аз китобҳо нофаҳмиҳо хеле зиёд буд. Шояд ҳамон мавзӯъҳо бисёр муҷаз баён мешуданд, яъне ба таври муфассал барои хонанда чизе муфид пешниҳод намешуд. Яъне саргумӣ бештар дар ҳам дар омӯзгорон ва ҳам дар хонандагон дида мешуд. Оё дар китобҳои насли нав ин паҳлӯҳои масъала ба инобат гирифта шудааст ё не? Воқеан, он чизое ки шумо гуфтед, ҷой дорад. Китоб замоне сӯфта мешавад, ки аллакай нашри чоруми баро монда мешавад. Дар худи китобе, ки дар истифода аст дар мактаби миёна, он аз экспертизаи ҷамъиятӣ гузашта истодааст. Яъне ки вақте ки китоб дар муомилот аст, китоб нашри якум, нашри дуюм, мо хоҳем нахоҳем, баъзан ғалатҳо, баъзан хатоҳое меравад, ки дар рафти истифодаи китоб намоян мешаванд. Ва ба ҳамин хотир вақте ки нашри сеюму чоруми китоб мешавад, тамоми он ғалатҳову хатоиҳое, ки ҷой доранд ва аз ҷониби ҷомеа пешниҳод мешавад, оно ислоҳ карда мешаванд ва дар нашри чорум, панҷум аллакай китоб пурра мукаммал мешавад. Ва албатта, ин чизҳое, ки шумо гуфтед, дар китобҳо ҷой доранд. Ин омилҳову сабабҳои гуногун аст. Пеш аз ҳама дар сатҳи даркорӣ ташаккул наёфтани мактаби муаллифони миллӣ шояд ки ба ҳамин мушкилиҳо моро оварда расонда буд. Дар мавриди китобҳои насли нав, албатта, мо ҳамаи инро ба инобат гирифтем. Китобҳо ҷиддӣ дар доираи барномаи таълим таҳия мешаванд. Агар барномаи таълим ба замони муосир мувофиқ набошад, ё ин ки ҳар сол, ҳар 5 сол мо бояд барномаи таълимро иваз кунем, ё ин ки дар он, гӯем, унсурҳое, ки барои рушди хонанда ва рушди касбии омӯзгор камтар мешавад, мо ҳатман барномаи таълимиро якҷо бо китоб ё ин ки қабл аз китоб бознигарӣ мекунем ва ба ин масъалаҳо диққати махсус дода мешавад. Дар мавриди барномаи билингӣ қаблтар як ишорае кардед. Мехостам инро муфассалан бигӯед, ки ин чӣ барнома аст ва амалӣ шудани ин ҳоло дар кадом вазъ аст ва инро кӣ истифода мекунад, чӣ гуна бояд истифода кунад. Вобаста ба ҳамин мехостем назари худро бигӯед. Шумо медонед, ки дар кишвар низоми иҷораи китобҳои дарсӣ ба роҳ монда шудааст ва барои ба иҷора додани китоби дарсӣ нархномаи муайян қаблан муайян карда шудааст. Ва барои ана ҳамин танзими ана ҳамин низоми пардохти маблағи иҷораи китоби дарсӣ, танзими низоми иҷора, худи низоми иҷора, чун инҷо маълумотҳои оморӣ зиёд мешавад, ки мо ба он маълумотҳо кор дорем, мо як барномаи махсуси билингӣ таҳия намудаем. Ва ин барнома чӣ гуна аст? Омори феълии китобҳои дарсӣ дар тамоми ҷумҳурӣ дар ин барнома ворид карда шудааст ва аз ин барнома китобдорони муассисаҳои таълимӣ, китобдорони раёсати шӯъбаҳои маориф ва кормандони маркази таҳия, нашр ва муаллифи китобҳои дарсии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон истифода мекунанд. Вақте ки соли 2024 дар шаҳри Душанбе пардохти маблағи иҷораи китобҳои дарсӣ пурра тариқи ҳамин барнома ба роҳ монда шуд ва имсол мо ҳадаф дорем, ки ин барномаро дар тамоми кишвар татбиқ намоем. Дар масъалаи ҳисоботҳои оморӣ аллакай дар тамоми ҷумҳурӣ мо инро татбиқ кардем. Дар масъалаи пардохти маблағ мехоҳем, ки ҳамин татбиқ карда шавад. Механизми фаъолияти ин чӣ гуна аст? Вақте ки хонанда китобҳои дарсиро аз муассиса мегирад, аз мактаб, дар он ҷо китобдори муассиса китобҳоро дар номи хонанда қайд мекунад ва як суратҳисоби махсус пайдо мешавад, ки она ҳамун рақамое, ки ҳамун суратҳисоб ба дасти хонанда метиҳад, чӣ гунае ки мо маблағи барқро дар шаҳр пардохт мекунем. Ва он хонанда мебарад ҳамун суратҳисоба дар дасти падару модар, волидайн ё ин ки нафароне, ки он маблағро пардохт мекунанд, дар дасти онҳо медиҳад. Ва дар замимаи мобилии Амонатбонк аллакай унҷо, агар ки шумо дошта бошед, як ҷои махсус барои пардохти маблағи иҷораи китобҳои дарсӣ боз аст. Мо имсол ҳадаф дорем, ки ин замимаро дар дигар бонкҳо фаъол кунем ва он ҷо вақте ки падару модар ана ҳамун рақамро ин ки ҳамун суратҳисобро рӯчинӣ мекунанд, дар он ҷо аллакай худи ному насаби хонанда, яъне ки фарзандашон, китобҳое ки он гирифтааст ва маблағи муайяне, ки барои китобҳо муайян шудааст, аллакай муайян мешавад ва она пардохт мекунад. Дар вақти пардохт шудан дар китобдори муассиса аллакай смс паёмак меравад дар барнома, ки аллакай фалон нафар, падару модари фалон нафар маблағро пардохт карданд. Ин барои чи аст? Мо ҳар қадар хонандаро аз ана ҳамин додугирифте, ки ба маблағро вобаста аст, дур кунем, ҳамон қадар хуб аст. Кори омӯзгор ва кори хонанда пардохти маблағ нест, ин бояд ки худи кори падару модар бошад. Ба ҳамин хотир ин барнома имконият медиҳад, ки падару модар худашон бевосита маблағро пардохт намоянд. Ин барнома бештар имсол ба мо хеле имкон дод, ки дар самти иҷораи китобҳои дарсӣ фаъолият хеле хуб карда шавад, ҷоннок карда шавад, махсусан дар шаҳри Душанбе, чун мо медонем, пойтахтамон аз лиҳози технология хеле рушд кардааст, дастрасӣ ба интернет ва ба ҳамаи чиз ҳаст. Дар шаҳри Душанбе бе ягон мушкилӣ имсол ин барнома амалӣ карда шуд ва мо умедвор ҳастем, ки соли ҷорӣ дар тамоми ҷумҳурӣ ин барнома роҳандозӣ карда шавад. Фикр мекунам, шумо иттилоъ доред, ки қаблан дар мавриди нархномаи китобҳо ё дастрасии китобҳо дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, хусусан дар музофот, баъзан радду бадалҳо мешуд, ки яъне шояд аз он нархномае, ки давлат муқаррар кардааст, баъзан шояд бар зиёд буд, шояд камтар буд. Яъне ҳамин гуна нофаҳмиҳо дар байни хонандагон буд, ки волидон гоҳо шикваҳои зиёда мекарданд. Ва шумо боваратон ҳаст, ки роҳандозӣ шудани ин барномаи билингӣ дар ҳудуди кишвар, махсусан дар самти маориф, яъне ҳамин масъалаҳоро аз байн мебарад? Бале, мо Бо кадом зарфият? Бибинед, шумо бисёр дуруст қайд кардед. Воқеан, ин гуна радду бадалҳо, ин гуна шикваҳо зиёд буданд ва мо умедвор ҳастем, ки ин барнома ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Воқеан, яке аз сабабҳои таҳия ва роҳандозӣ намудани ана ҳамин барнома маҳз ана ҳамин шикваҳо ва ана ҳамин мушкилиҳо буд. Ва мо якчанд тасмимҳо гирифтаем, ки соли қаблӣ роҳандозӣ кардем. Имсол ҳам дар аввали соли хониш мо нархномаи китобҳои дарсиро дар рӯзномаи Омӯзгор пурра нашр мекунем ва дар сомонаи расмии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, маориф.тж, ҳатман ҳамасола дар ибтидои соли хониш нархномаи китобҳоро нашр мекунем, ки метавонанд аз он истифода баранд. Аз шабакаҳои иҷтимоӣ, аз гурӯҳи расмии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Фейсбук, дар Телеграм, аз гурӯҳи фейсбукии худи Маркази таҳия нашри китобҳо метавонанд истифода баранд. Ва дар баробари ҳамаи ин, дар барномаи билингӣ нархномаи китобҳо аз ҷониби худи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда шудааст, яъне ки китобдори муассиса дигар наметавонад, ки дар нархномаи китоб тағйирот ворид кунад. Вақте ки он китобҳоро интихоб мекунад, аллакай нархнома муайян шудааст ва тамоми ана ҳамин, гӯем ки, амалиётҳои баъдӣ тариқи автоматӣ сурат мегирад. Ва ба ҳамин хотир амалишавии барномаи билингӣ ана ҳамин мушкилиҳои ҷой доштаро, гӯем, аз байн мебарад. Ҳадафи ҳар яки мову шумо дар ҳар самте ки корро фаъолият мекунем, бевосита таълиму тарбияи дурусти насли наврас аст, зеро ки давлату ҳукумати мо, хосатан роҳбари муаззами кишварамон, ҳамеша ба ҷавонон, ба насли наврас такя мекунанд ва онҳоро ояндаи дурахшони ин ватану ин миллат медонанд. Ва шумо, ки имрӯз як масъулияти бисёр бузургро бар дӯш доред ва пешниҳод кардани як адабиёту як дастури таълимӣ ба насли наврас, фикр мекунам, ки бояд ки фарогири тамоми ҷанбаҳои зиндагӣ ва ҳаёти мо бошад. Дар китобҳои насли нав мавзӯъҳои ватандӯстӣ ё пешгирии насли наврас аз баъзе равандҳое, ки имрӯз мутаассифона ҷомеаҳои моро таҳдид мекунанд, ҷой шудаанд ё ба назар гирифта шудаанд? Мо замоне ки дар бораи тарбияи ватандӯстии кӯдакон, насли наврас суҳбат мекунем, пеш аз ҳама бояд фаромӯш накунем, ки дар зеҳни ҳар як нафар ворид кардани идеологияи миллӣ масъулияти бевоситаи мо аст. Ҳамон гунае ки пешвои миллат таъкид мекунанд, Ҳамон гуна мо бояд ки дар рӯҳияи ватандӯстӣ, дар рӯҳияи ҳифзи арзишҳои миллӣ кӯдаконро, яъне насли навро тарбия кунем. Худи идеологияи миллӣ чист? Идеологияи миллӣ ин маҷмӯи сужаҳои таърихие аст, ки дар зеҳни инсон ҷо мешавад. Замоне мо ина дар зеҳни хонанда ворид карда метавонем, ки ин сужаҳои таърихӣ, яъне ки марбут ба таърихи миллати мо ҳастанд, бо роҳи ҷолиб, бо як роҳе ки хонанда онро ҳазм карда тавонад, ба он расонида мешавад. Дар акси ҳол, вақте ки хонанда онро ҳазм карда наметавонад, ин сужаҳо дар зеҳни ӯ ҷо намегиранд. Ба ҳамин хотир консепсия таҳия кардем, ду консепсия: консепсияи таҳияи китобҳои дарсии фанни таърихи халқи тоҷик ва консепсияи таҳияи китобҳои дарсии фанни адабиёт. Ино дар баррасии вазорати дороҳо ҳастанд ва ба наздикӣ ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ин ду консепсия пешниҳод мегардад. Ва дар он ҷо мо чиро пешбинӣ кардем? Барои оне ки дар зеҳни хонанда ана ҳамун идеологияи миллӣ рушд кунад, ҷолиб шавад, мо бояд як меъёри муайяни таҳияи ана ҳамин китобҳои таърих ва адабиётро дошта бошем, то ин ки дар китобҳои таърих ва адабиёти мо унсурҳои бегона роҳ наёбанд ва ана ҳамун унсурҳое, ки марбут ба идеологияи миллӣ ҳастанд, бо тамоми нозукиҳо инъикос ёбанд, то ин ки дар зеҳни хонанда таъсири худашонро расонанд. Масалан, вақте ки мо дар китоби таърих тибқи меъёрҳои педагогика барои хонандаи синфи панҷ ё хонандаи синфи шаш дар як мавзӯъ овардани як матн дар ҳудуди сею чор саҳифа ё ки панҷ саҳифа муайян гардааст, овардани як мавзӯъ ё ки як матн дар ҳудуди 10-15 саҳифа, яъне ки пурра аз лиҳози донишҳои академӣ фаро гирифтани он мавзӯъ, маълумотҳои иловагӣ овардан, ин ба манфиати кор нест, ин бар зарари кор аст. Ҳамчунин мо барои роҳ наёфтани яна ҳамон унсурҳои бегона дар китоб, дар мазмуни китобҳои дарсӣ, соли гузашта 240 китобро аз экспертиза гузарондем ва ин ҷо ҳам китобҳои дарсӣ барои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ҳам китобҳои дарсӣ барои муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ шомил буданд. Ва ин раванд мунтазам идома дорад. Дар назди Вазорати маориф Шӯрои миллии таҳсилот аст, ки дар он гурӯҳҳои ҳамоҳангсоз фаъолият мекунанд ва он гурӯҳҳои ҳамоҳангсоз ҳар китоби дарсие, ки барои муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ пешниҳод мешавад ва бо қарори мушовараи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон тавсия карда мешавад, ҳатман он китобҳо аз ин экспертиза мегузаранд, то ин ки дар онҳо, дар ин китобҳо ин гуна унсурҳо ҷой надошта бошанд. Дар хотима мехостам бигӯед, ки марказе, ки имрӯз шумо роҳбарии онро бар дӯш доред, барои дастрасии адабиёти лозимӣ ё ин китобҳои насли нав дар солҳои оянда чӣ тадбирҳо меандешад ва нақшаҳои марказ барои боз ҳам боло бурдани афкори насли наврасу ҷавони мо чӣ ташаббусҳое доранд? Маркази мо бештар фаъолияти худро дар асоси нақшаи дурнамои чопи китобҳои дарсӣ ба роҳ мемонад. Ва воқеан барои пурра таъмин намудани хонандагон ба китобҳои дарсӣ мо нақшаи дурнамои чопи китобҳои дарсӣ барои соли 2025-ро таҳия кардем, ки дар он нашри 120 номгӯи китоби дарсӣ ба теъдоди умумии 9 миллиону 154 ҳазор нусха ба нақша гирифта шудааст. Ва аллакай қисми зиёди ин китобҳо дар нашр ҳастанд ва қисмате аз ин китобҳо, беш аз 1 миллиону 400 ҳазор ин китобҳо, аллакай ба анбор ворид шуданд ва қисмати дигар дар нашр ҳастанд. Дар соли 2025 аллакай мо 1 миллиону 962 ҳазор китоб ба муассисаҳои таълимӣ дастрас кардем ва ин раванд мунтазам идома дорад ва умедвор ҳастем, ки тавонем ин 9 миллиону 154 ҳазор китобе, ки гуфтем, то охири сол, то ибтидои соли хониш тавонем, ки онҳоро ба хонандагон дастрас карда бошем. Чизи дигаре, ки аст, ин таҳия ва нашри китобҳои дарсии насли нав аст. Айни ҳол мо чор гурӯҳи корие дорем, ки ба таҳияи китобҳои дарсии насли нав машғул ҳастанд ва 34 номгӯи китоби дарсии насли нав дар рафти таҳия аст ва мо мунтазир ҳастем, ки ин китобҳо таҳия карда шаванд, китобҳои нав, ва мунтазам, марҳила ба марҳила ин китобҳо чоп ва дастраси хонандагон гардонда мешаванд. Ва умедвор ҳастем, ки тавониста бошем бо ана ҳамин таҳияи китобҳои дарсии насли нав дар пешрафти кишвари азизамон, дар тақвияти дониши хонандагон як саҳми кӯчаки худро гузошта бошем. Дар ҳақиқат, чун масъалагузориҳое, ки дар мавриди китобҳои насли нав ин ҷо сурат гирифт, ва фикр мекунам, ки ҳам омӯзгорон ва ҳам хонандагон ва инчунин волидони хонандагон хуб дарк карданд, ки имрӯз Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, хосатан сохторҳое, ки зертобеи он ҳастанд, дар андешаи он ҳастанд, ки насли нави мо бо пешниҳоди адабиёте, ки мувофиқ ба афкори онҳо аст, ҳамрадиф бо равандҳои ҷомеаи муосир аст, метавонанд, ки бо дастрасии инҳо донишҳои худро такмил диҳанд, ҳамқадами замон бошанд. Ва мо бо умеди боло бурдани афкори насли наврас ва ҳамзамон дастрасии адабиёти лозимие, ки имрӯз зеҳни насли нави мо талаб мекунад, ба поёни барномаи имрӯзаи Махзани хират мерасем ва ёдовар мешавем, ки мавзӯе, ки суҳбат кардем, китобҳои насли нав ва пайвандии онҳо бо технологияи иттилоотии муосир буд. Ва ҳамсӯҳбати мо буданд Наврӯзи Ҷумъамурод, директори Маркази таҳия, нашр ва муомилоти китобҳои дарсӣ, илмию методии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон. Умедвор ҳастам, ки аз суҳбати мо барои хеш чизе бардошт кардед. Бори дигар ташаккур мекунем аз шумо. То суҳбатҳои дигар шоду сарбаланд бошед.